100 нафар донишҷӯёни донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ихтиёрӣ ба хизмати ҳарбӣ рафтанд. Барои онҳо аз ҷониби раёсати донишкада имтиҳоноти хатм пеш аз муҳлат ташкил карда шуд. Ҳамчунин 5 нафари дигар донишҷӯёни курсҳои 1, 2 ва 3 низ бо пешниҳоди ариза таҳсилро мавқуф гузоштанду барои адои хизмати ватан рафтанд. Дар ин бора директори донишкадаи мазкур иттилоъ дод. 10 моҳ 11 моҳ хизмат мекунанд, ҳам соҳиби билети ҳарбӣ, ҳам маълумоти олӣ, чунки ихтисосҳои мо ихтисосҳои хадамоти гурӯҳӣ аст, ихтисосҳои ҳуқуқшиносӣ, ҳуқуқи иқтисодӣ, ҳуқуқи байналмилалӣ аст. баъде ки соҳиби билети ҳарбӣ мешаванд, мо боварӣ комил дорем ки онҳо бо ҷои кор таъмин мегарданд. онҳое ки донишгоҳро хатм накарданд, худ доранд ки баъд аз 1 ним сола дар асоси низомнома низомнома омада ба донишкада барқарор шаванд ва донишгоҳи худро хатм кунанд. аз фаъолияти 6 моҳаи донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд зимни баргузории нишасти матбуотӣ маълумот дода шуд. гуфта шуд ки теъдоди умумии донишҷӯён дар маҷмӯъ 3764 нафарро ташкил намуд. дар соли таҳсили 2021-2022 донишкадаро 899 нафар хатм карданд, аммо 170 нафар бо сабабҳои гуногун аз донишкада хориҷ гардиданд. интиқол ба дигар донишгоҳҳо 19 нафар, яъне 12 нафар аз сабаби маблағҳои хониш ва 89 нафар бо сабаби қарзҳои академикӣ ва ғоибҳои зиёд доштанд. асли донишҷӯ хориҷ шуданд. ба фикри ман ин маълумот ҳам дар асоси таҳлилҳои ҳамасола ягон хел ҳолатҳои шубҳанок ё ин ҳолатҳои баъзӣ нест, чунки ҳаракати донишҷӯ аст ҳамасола дар атрофи 250 нафар хориҷ мешаванд, барқарор мешаванд. донишкадаи мазкур ҳамкории худро бо донишгоҳҳои хориҷӣ хуб ба роҳ монда, пайваста аз ҷониби устодону донишҷӯён барои табодули таҷриба ба дигар кишварҳо фиристода мешаванд. аз ҷумла дар ин 6 моҳа 26 нафар омӯзгорону 30 нафар донишҷӯён ба муассисаҳои олии сатҳи байналмилалӣ рафта бо ҳам табодули таҷриба карданд. инчунин 22 нафар коршиносону устодони дигар донишгоҳҳои барунмарзӣ ба ин донишгоҳ омада барои донишҷӯёни тоҷик дарс гуфтанд. гуфта шуд ки ин раванд барои омода намудани мутахассисони ба бозори меҳнат ҷавобгӯ мусоидат намуда истодааст. бисёри донишҷӯён аллакай ҳангоми таҷрибаомӯзии истеҳсолӣ ва пеш аз дипломӣ дар корхонаҳо ва ташкилотҳо аллакай мавқеи худро ишғол намуданд ва мо боварии комил дорем ки 80% хатмкунандагони мо ҳамасола аз таҳлилҳои пешакӣ мо огоҳ ҳастем ки бо ҷои кор таъмин мешаванд ва вобаста ба нақшаи қабул мо аллакай таълилҳоро ҷамъбаст намудем. дар маҷмӯъ тибқи маркази миллии тестӣ донишкадаро 11373 нафар довталабон интихоб намуданд. мо имрӯз шӯъбаи рӯзонаро таҳлил намудем. нақшаи шӯъбаи рӯзона 1025 нафар мебошад ки мувофиқи маълумотҳо 763 нафар яъне 75% дар давраи аввал нақша иҷро шуд ва мо боварии комил дорем ки дар давраи иловагӣ такрорӣ ки аз санаи 12 то 15 август бо идома меёбад нақшаҳои қабул пурра иҷро мегардад. дар ин муассисаи олӣ мутахассисонро аз рӯи 28 ихтисос омода менамоянд. донишкада бо зиёда аз 240 корхона, ширкат, бонк, муассисаю ташкилот, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва мақомоти идоракунии маҳаллии давлатӣ шартномаи тарафайн дорад ва пайваста донишҷӯёнро барои таҷрибаомӯзӣ мефиристонад.